ноҳияи Шаҳртӯз ноҳияи маъмурӣ аст дар ҳайати вилояти Хатлон, ки солҳои 30-юми асри гузашта таъсис ёфтааст. шаҳри Туз аз шимол ба вилояти Сурхандариёи ҷумҳурии Ӯзбекистон ва аз шарқ ба ноҳияи Қубодиён, аз ғарб бо ноҳияи Носири Хусрави вилояти Хатлони ҷумҳурии Тоҷикистон ва аз ҷануб бо ноҳияи ҳулми музофоти Балхи ҷумҳурии Исломии Афғонистон ҳамсарҳад аст. аҳолии ноҳияро тоҷикону ӯзбекон ташкил медиҳанд. пешаи асосии мардуми ноҳия чорводорию боғдорӣ ва пахтакориву обчакорӣ аст. қобили тазаккур аст, ки айни замон зери сиёсати созандаву хиратмандонаи асосгузори сулҳу ваҳдати миллӣ, пешвои миллат, президенти ҷумҳурии Тоҷикистон муҳтарам Эмомалӣ Раҳмон, ҳамчун дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурӣ, ноҳияи шаҳри Туз ҳам рӯ ба рушду тараққӣ nihoda, зиндагониву рӯзгори мардуми бумӣ рӯз то рӯз беҳтару хубтар мегардад. варзишгоҳи пахтакори ноҳияи шаҳри Туз таърихи 80 сола дорад ва бояд бигӯем, ки як замоне дастаи овозадори Помир ҳам марҳилаи омодагии худро ба чемпионати собиқи Иттиҳоди Шӯравӣ маҳз дар ҳамин варзишгоҳ баргузор мекард ва ҳам дастаи овозадори Чашмаи ноҳияи шаҳри Туз низ як замони унвони чемпионии Тоҷикистонро ба даст оварда буд ва имрӯз мо омодаем бибинем, ки дар ноҳияи шаҳри Туз футбол дар кадом сатҳ қарор дорад. биед якҷоя бибинем. футбол дар ноҳияи шаҳри Туз таърихи беш аз нимасраро дорост. ин намуди зебои варзиш ба ҳаёти иҷтимоии мардуми маҳаллӣ хеле барвақт ворид шуда, онро рангинтару зеботар сохт ва барои футболи касбӣ заминаи лозимаро муҳайё намуд. соли 1976 бошад баробари бунёд ёфтани варзишгоҳи пахтакор дар шаҳри Туз дастаи футболи Чашма таъсис дода шуд. бояд қайд намуд, ки таъсис ёфтани дастаи Чашма на танҳо ба рушду инкишофи футболи ноҳия, балки дар пешрафти футболи ҷумҳурӣ низ саҳми шоистаи худро гузошт. дар ҳайати ин даста футболбозони болояқати мисли Александр Азимов, Юрий Батуренко, Аҳмадҷон Ёрмадов баромад мекарданд. мусаллам аст, ки бозии чунин ситораҳои футбол омили асосии пешрафти футбол дар шаҳри Туз гардида, барои тарбияи футболбозони болояқату соҳибистеъдоди маҳаллӣ заминагузорӣ кард. чашмаи замони шӯравии шаҳри Туз дорандаи унвони чемпионӣ ва барандаи ҷоми реси Тоҷикистон мебошад. солҳои 1976 вақте ки дар ҳамин варзишгоҳи ноҳияи шаҳри Туз ба кор шурӯъ кард, ҳамин варзишгоҳи пахтакор бунёд шуд, бо ташаббуси ҳамовақта котиби райкоми ноҳияи шаҳри Туз Шодравон Муҳаммадиев, ҳамин дар шаҳри Туз ноҳияи мода дастаи футболи Чашма ташкил карда шуд. шахсан бо ҳамин одам чизаш ташаббусаш номи дастаро ҳам Чашма мондан, ки дар инҷо мавзеи 44 Чашма мавзеи хеле таърихи қадим ҳаст, ки инро тамоми республика мешиносанд, ҳама дар берун аз республика медонанд. ҷои таърихӣ мисол ҷои сайёҳӣ бисёр одамо ҳаминҷода мебиёнд, сайёҳо мекунанд. номи дастаро ҳам Чашма мондан. ин солҳои 78-79 ташкил шуд. даста хеле пурқувват буд. дар чемпионати Тоҷикистон баромад карда, соли 1980 дар ҳамин чемпионати Тоҷикистон ҷумҳуравӣ қаҳрамони Тоҷикистон шуд. бо соли ҳамон сол ҳам ҷоми Тоҷикистонро ишғол кард. дар ин даста баъд аз ки ҷоми Тоҷикистонро гирифт, чемпиони Тоҷикистон шуд, қаҳрамони Тоҷикистон, бисёр бозигарон аз ҳамин даста дар дастаи Помир ҳам бозӣ карданд. Александр Азимов дар турнир переправа мегуфтанд дар вақти Иттиҳоди Шӯравӣ, дар онҷо нишонзани беҳтарин шуд, баъд ба дастаи Помир таклиф карданд. инҷода Батуренко ҳам бозӣ кард. баъд инҷода боз бозигароне ки дар вилоят дастаи Вахши Қурғонтепа бозӣ мекарданд, аз ҳамин ҷо баромаданд бозӣ карданд. бозигарони номдор бисёр буданд. баъд ки ин даста бо солҳои 82-83 ҷоҳои дуюм, сеюмро ишғол карданд. тарбиятгоҳи асосии футболбозони наврас ин мактаби варзишии кӯдакону наврасони ноҳия мебошад. мактаби мазкурро ҷавони лоиққадманду боистеъдод дастпарвари донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон Ҷамшед Ғуломов раҳбарӣ мекунад. агарчи Ҷамшед Ғуломов ба наздикӣ ҳам ба ин вазифа таъин шуда бошад, вале дар фурсати кӯтоҳ муваффақ шудааст, ки дар коргузории мактаби варзишӣ ва раванди таълиму тарбияи варзишгарони наврас тағйиротҳои чашмрасро ворид намояд.
айни ҳол дар мактаби варзишии ноҳияи шаҳри Туз 6 гурӯҳи футбол машғулият мекунанд. Ба тамрин идома дода истоданд. Ба онҳо 6 мураббии футбол тамрин медиҳанд. Мо айни ҳол дар Ю-17 дар шаҳри Бухтари вилояти Хатлон Ю-17 Ю-15 иштирок мекунем. Мо дар ин ҳол ният дорем ки ин сол ҷои аввалро ишғол кунем. Кӯшиш дорем дар ин лигаи кӯдакон. Мо шароитҳои бачагон муҳайё кардагиям. Шароити молиявишон ҳам бачаҳо муҳайё кардагиям. Раҳмат ба ҳукумати ноҳияи шаҳри Туз ки бачаҳоро моро дастгирӣ мекунанд. Мо дар оянда ният дорем ки ҳамин дастаи ноҳияи шаҳри Туз лигаи кӯдакона дар вилоятӣ, дар ҷумҳуриявӣ ният дорем ки боло бардорем. дар шаҳртуз ҳам ҳамчун дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии мардум футболро дӯст медоранд. кӯдакону наврасон вобаста ба сину солашон дар 6 гурӯҳ ба машқи футбол фаро гирифта шуданд ва ба онҳо 6 нафар мураббиёни соҳибмаълумот нозикуҳои футболро таълим мекунанд. замони ташрифи гурӯҳи эҷодии мо ба варзишгоҳи пахтакор, футболбозони навраси солҳои таваллудашон 2005-2006 зери раҳбарии мураббӣ Шокир Эркабоев тамрин мекарданд. шавқу ҳавас ва муҳаббати беандозаи ин наврасон ба футбол аз тубронии онҳо маълум буд. ман қисматан ҳамин сета гурӯҳ дорам. саҳари айсоти 8 то ноя да якум гурӯҳ дарс метиҳам. дуюм гурӯҳ айсоти 10 то 12. баъд паси обед сеюм гурӯҳ камтар калонтарай ва айсоти 4 то 6. якум дуюм сеюм гурӯҳҳо ай 2006-7 мешавад. дуюм гурӯҳҳо 2003, 2004, 2005, 2006-7 то 8 ман дарс метиҳам. дар ҳалқаи бачаҳои мактаби варзишии ноҳияи шаҳри Туз қарор дорем ва хостем аз наздик бо бачаҳо ошноӣ пайдо кунем. бачаҳо, ман ҳоли ҳозир мехостам ки шумо як муаррифӣ кунед ки чӣ ном доред? Чӣ ном доред? Ҳасан. Шоҳин. Шоҳин. Ахтамҷон. Ахтамҷон. Фирӯз. бисёр хуб. ту чӣ ном дорӣ? Руслан. Руслан. Идрис. Идрис. Иброҳим. Комолдин. бисёр хуб. ту чӣ ном дорӣ? Ҷамшед. чанд сол аст ки машқ мекунед бачаҳо? 1 сол. 1 сол. ту чӣ? 3 сол. ту чӣ? 1 сол. ту чӣ? 1 сол. 1 сол. ту чӣ? 1 сол. ту чӣ? 4 сол. ту? 1 сол. бисёр хуб. мана 4 сол, 1 сол таҷриба гирифтем бачаҳо? аз футбол бисёр чиз медонен? бисёр хуб. ҳоли ҳозир ману Нуралӣ бо муаллим шуморо месанҷем ки дониши футболиятон аз куҷо то куҷо аст. хуб бачаҳо, пеналтиро медонед ки чӣ аст? Чӣ аст? Зарбаи ҷаримавӣ. зарбаи ҷаримавӣ дар футбол пеналти зарбаи ҷаримавӣ аст. дуруст аст Нуралӣ? хуб, пеналтиро кай мезананд? ки медонад ки пеналтиро кай мезананд? бисёр хуб. чӣ ном дорӣ? Фирдавс. Фирдавс кай мезананд пеналти? Пеш варатада мезояд талчуга дар раст месам пеналти мезана. фақат дар даст расад, Не мезана почада ҷиқ. Поча ҷиқа агар афсад хуш. ай қафо талчук кна. яъне чанд ҳолате ҳаст ки довар ба дарвозаи ҳариф ҷаримаи 11 метра таъин мекунад. яъне вақте ки дар дохили майдончаи ҷаримавӣ қоидаи бозӣ аз тарафи бозингари ҳимоякунанда вайрон карда мешавад, ба дарвозаи оно зарбаи пеналти аз тарафи довар таъин карда мешавад. бисёр хуб. акун бачаҳо, шуморо муаллим ягон маротиб гуфтааст ки офсайд чӣ аст? ҳолати нобозӣ. шумо медонед офсайд чӣ аст? бисёр хуб. чӣ ном дорӣ? Сардорбек. офсайда медонӣ чӣ аст? хуб, чӣ аст? вақте ки ай пеши заштик гузашта пас метиҳад, ҳамон офсайд мекунад. боз ки ай медонад? дрини полия ба пас диҳад ва я тахидаш боша офсайд мекунад. боз ки медонад? хуш. ина камтар аим қавоши офсайд. аз ки? аз ки? аяму зашидник. аз муҳофизатгар ва ҳимоятгари ҳариф агар ба дараҷаи ҳатто
ним по ҳам ки пеш боши чӣ мешавад? Офсайд. акнун ман аз Нуралӣ мехостам ки возеҳтар шарҳ бидиҳад. дуруст мегам бачаҳо, бисёр фаҳмиши хуб дорам. Воқеан вақте ки бозингари ки бозингари ҳамла кунанда дар ҳолати ғайри бозӣ, яъне аз бозингари муҳофизаткунанда ба дарвозабон наздиктар, ба самти дарвоза наздиктар истодааст, ин ҳолат ҳолати ғайри бозӣ мебошад. бисёр хуб. акнун бачаҳо медонед ки туби кунҷӣ чӣ аст? хуб, туби кунҷӣ чӣ ном доштӣ? Фирдавс. фирдавсун туби кунҷиро кай таъин мекунанд? نه و این بازیگر و ازش دیگه کو این میزند من و نیم خماید کرد این میزنن میبرورد بعد و وارد بر جرمه و کنجی میدهد боз ки рӯшантар шарҳ медиҳад? боз ки медонад? хуш, мана ҳамон углавой ба истилоҳ ин ҳамин зарбаи кунҷӣ аст, корнер аст. медонӣ кай зада мешавад? وقتی این آوازی دپاچه ایزد گذشت انا بعد дар почаи яъне ки дар почаи ҳариф фарқ надорад, вай муҳофизатгар аст, касе ҳаст масалан ҳамлагар аст, агар дар ҳоли муҳофизати дарвозаи худ аст ва туп ба пои ӯ расида аз майдон берун мебарояд аз хатҳои рости дарвоза, на аз хатҳои паҳлӯ, ана дар ҳамон вақт чӣ мешавад бачаҳо? туби кунҷӣ зада мешавад. дониши доранд, умуман дониши футболӣ доранд, дониши назариявии футболӣ доранд. ман фикр мекунам ки мураббиҳо ба онҳо хеле хуб кор кардагиянд, барое ки бинед кама ҳарчанде ки онҳо возеҳ ина баён карда наметавонанд, аммо воқеан ҳам онҳо мефаҳманд. ман фикр мекунам ки дар ҳангоми бозӣ ин қоидаҳоро риоя мекунанд ва онҳо бехато бозӣ мекунанд. аслан бачаҳо дар футбол чанд қоида ҳаст? бисёр хуб. Нуралӣ, ман фикр мекунам вақте ки бачаҳо медонанд ки дар футбол 17 қоида аст, ин бачаҳо аз ин қоидаҳо аслан ки огаҳанд. Хуб, аҳсан ба мураббӣ. Аҳсан ба мураббӣ ки ба инҳо таълими хуб додааст, зеро аслан футболро аввал ҳазм кардан дар кор. Дуруст аст? аввал бачаҳо футболро омӯхтан дар кор аст. футболро қоидаву қонунҳои футболро дар худ ҳазм кардан дар кор аст. он гаҳ мумкин аст ки футболбози ҳирфавӣ шавем. ман фикр мекунам ки шумо чигуне ки дар инҷо Нуралӣ ҳамкори мо зикр кардан, шумо аз дониши назариявии футбол бархурдор ҳастед ва фикр дорам ки дар оянда хеле футболбозони хуб ҳам мебароед. бачаҳо, мо як озмун дорем. озмуни мо озмуни беҳтарин аст ва ё ба ягон нафари беҳтарин ё ба як дастаи беҳтарин мо тӯҳфаи таъсис кардаи барномаи футболи тоҷикро месупорем. хуб, ман мехостам ки Нуралӣ худи бачаҳо интихоб кунанд ки чӣ гуна озмунро барои ин бачаҳо дар инҷо роҳандозӣ кунем. бачаҳо, футбол бозӣ мекунед ё ин ки пеналти мезанему ғолибро муайян мекунем? хуб, як лаҳза хоҳиш мекунем. касе ки хоҳишманди он аст ки тавассути задани 11 метра мо ғолибро муайян кунем, даст бардорад. хуб, қариб ҳама дигар ҳоҷати фикр мекунам Нуралӣ, ҳоҷати масалан пешниҳод кардани ба истилоҳ варианти дигар нест. хуб, ду даста мекунем. малим Нуралӣ, дар инҷо ду даста мекунем. хуб, мана дастаи ҷониби рости ман ва дастаи ҷониби чапи ман. бачаҳо, мана шумо дастаи худро чӣ ном мекунед? чун ҳамешагӣ мо дар куҷое ки дӯстони азиз шумо шоҳид ҳастед, мухлисони барномаи футболи тоҷик хуб медонанд ки мо ҳар ҷое ки меравем ҳамин муқоимати Барселонаву Реал, Месси ва Роналдо ҳаст. бигзор, ин бачаҳо мехоҳам ба Мессиу ба Барселона монанд бошанд. ин бачаҳо намедонам шумо дар офарин мана дастаи Барселона ва дастаи Истиқлол. ва инҷо фикр мекунам ки андак Нуралӣ дар инҷо дахолат кард ва дахолати хуб ҳам кард. бигзор як маротиб мо муқоимати Барселона ва Истиқлолро бубинем ва кош ҳамин гуна ҳам бошад ки як замоне мо дар як майдони бузурги дунё муқоимати Барселона ва Истиқлолро бубинем. як кафкубӣ мекунем. акнун ман аз дастаи Истиқлол хоҳиш мекардам ки ба тарафи чап раванд, дарвозабони худро ба дарвоза гузоранд. аз дастаи Барселона хоҳиш мекунам ба тарафи рост бираванд ва омода бошанд. омода ҳастен? рафтем.
айни замон дастаҳо дар ҳолати машварат қарор доранд. Дастаи Истиқлолро дар инҷо ҳамкоран Нуралӣ роҳбарӣ мекунанд ва дастаи Барселонаро бошад Муаллим роҳбарӣ мекунанд ва ҳоли ҳозир ин дастаҳо аз ин дастаҳо 5 нафарӣ ба задани пеналти шурӯъ мекунанд. Якҷоя шоҳид мешавем. хуб, ҳисоб 1-0 ба фоидаи Истиқлол. ва рафтем навбати дигаро. Дастаи Истиқлол зарба мезанад, Иброҳим мезанад ва дарвозабон дошта гирифт. Дарвозабони Барселона. хуб, Тер Стеген дарвозаро ҳифз кард. Акнун навбати Никола Стошич. Марамад. ва Стошич ҳам нашуд. боз ҳам туп ба болочуби дарвоза бархӯрд. акнун навбати Барселона. дастгирӣ мекунем. нашуд. хуб, навбати Истиқлол. хуб, боз ҳам Тер Стеген дарвозаи худро ҳифз мекунад. акнун боз навбати Барселона. Андреас Иньеста. зарбаи Иньестаро охирон зарбаи Истиқлол. хуш, таваҷҷӯҳ мекунем. зарбаи ҳалкунанда, зарба нашуд. акнун як зарбаи дигар монд. агар бозингари Барселона ба дарвозаи Истиқлол гол мезанад, он гаҳ мусовӣ ва вақташон омад кард. хуб, боз дар инҷо аслан он чизе ки ҳамаи озмунҳоро мо мехоҳем ҳамун шуд. ҳама шоҳид гаштем ки Барселона ба дарвозаи Истиқлол 1 гол зад, Истиқлол ба дарвозаи Барселона 1 гол. яъне ҳисоб дар инҷо мусовӣ шуд. барои ҳамин ман расман аз номи барномаи футболи тоҷик ба ҳар ду даста як тӯбӣ тақдим мекунам. ва ман хоҳиш мекардам ки Нуралӣ хоҳиш мекардам тӯбҳоро биёранд дар инҷо. мана дӯстони азиз, ду тӯби ваъда кардагӣ, воқеан ин тӯбҳо хеле сифатҳои хуб доранд. аз номи Федератсияи футболи Тоҷикистон, аз номи телевизиони варзиш, чӣ гуна ки гуфтем, аз номи барномаи футболи тоҷик ба ин ду даста ду тӯб тақдим карда мешавад. ва ман хоҳиш мекардам ки ин тӯбҳоро ба ҳолати омодабош биёранд. малим як лаҳза. хуб, кафкӯбӣ мекунем қатори дам шудани тӯб. на тӯҳфа аз номи барномаи футболи тоҷик барои бачаҳо. мана тӯбҳои таъсисдодаи барномаи футболи тоҷик барои ин бачаҳои мактаби варзишии ноҳияи шаҳри Туз тақдим мегардад. ва мо умедвор ҳастем ки бачаҳо бо ин тӯбҳо машқу тамрини зиёд мекунанд, ба футболбозони ҳирфавӣ табдил меёбанд ва фардову боз пасфардои дигар шарафи футболи ноҳияи шаҳри Туз ва албатта мунтахаби кишварро ҳифз мекунанд. бачаҳо, барои ҳар ду даста муборак бошад. он гуна ки мо огаҳӣ пайдо кардем, соли гузашта гурӯҳи наврасони зери 15 ва зери 17 солаи мактаби варзишии ноҳия дар мусобиқаи лигаи футболи кӯдакону наврасони Тоҷикистон дар минтақаи Хатлон ҷои дуюми ифтихориро ишғол карданд. имсол бошад ҳадафашон зинаи болотареро ба даст овардан аст. ҳозир ҳамин ширкатҳои ҳамин вилоят, мактабо, районо, байни калхозо метавонад ҳамин ҳозир бозӣ кардана. мо мехоҳем вилоят якум дуюм команда бозӣ кунад. ман мехоҳам командаи мо республика бояд бозӣ кунад. умед дорем иншоалло. худо ба шукр, мана
бо мегам ки ҳамин ҷаноби олиба раҳмат ҳамин хел дара ӯй кардагиш ба мана чанқа бачаҳо рафта омадан дора узе вай гузаштаги мо охиронш ба вилоят ба рафта бозӣ кардем ин барои мана якум дуюм сеюм чорум синфора бурдем 10 сол 12 сола мана якум дуюм ҷоя гирифта омадем. чӣ ном доред? شاهین шоҳинҷон чанд сол шуд ки машқ мекунед? 3 سال муаллими шумо ки аст? ها معلم شاکیر муаллими шокир. шоҳинҷон туро ба футбол ки овард? پدرم кай будӣ? ها кай буд ки 3 سال پس 3 сол пеш 3 سال پیش ҳамон рӯза ёд дорӣ ки аввалин бор ҳамин варзишгоҳ омода будӣ? آه чӣ хел буд? кадом рӯз нақл кун. ها خیلی اگه شروع بود که خیلی مرم فوتبال بازی کردم هم خیلی دادم یاد داد ها خیلی بد футбола дӯст медорӣ? آه шоҳинҷон аз ҳамин футбол чияша дӯст медорӣ? дар ҳамин дохили футбол чи аст ки ту ҳамона дӯст медорӣ? пеналтизаниро дӯст медорӣ? мана نه نپدایشی нападающий мехоҳӣ ки ҳамлагар бошӣ? آه аз ҳамлагарои тоҷикистон ягон каса мешиносӣ? آه. ки намешиносӣ? منچر جلیلوف даврон эргаш دوران ارگاشف فتلویف نوریدین دورانوف бисёр хуб. аку аз футболбозои калони дунёӣ кира мешиносӣ? رونالدو مسی انتونیو گریزمان боз кира? سوارز نیمار бисёр хуб. ту ба кадом даста мухлисӣ мекунӣ шуд? ها ба با دسته استقلال ба дастаи истиқлол? офарин. аз дастаҳои калони дунёӣ ба ки мухлисӣ мекунӣ? بارسلونا ба барселона? аз дастаи барселона кира мешиносӣ? مسی راکیتیچ پاولینیو пике. پیکه дарвозабони барселона ки аст? тер стеген. ترشتگن бисёр хуб. шоҳинҷон мехоҳӣ дар оянда ранги кӣ бошӣ? رنگ مسی чаро маҳз ранги месси? амин куҷои бозии месси ба ту маъқул аст? برای که او زور باز میکند در بازی زور باز میکند چی بازی های زور رفت бозиҳои зур мекунад. мана командаи месси бар дастаи рома бозиро бохтан. зиқ шудӣ? ها آه гиря кардӣ? نه не гиря накардӣ. хуб оянда мехоҳӣ ки дар дастаи чашма бозӣ кунӣ? نه در دسته استقلال дар дастаи истиқлол мехоҳӣ бозӣ кунӣ? дар мунтахаби тоҷикистон чӣ? آه мехоҳӣ бозӣ кардан? бисёр хуб. барои ту муваффақият. шоҳинҷон акун барои дар дастаи истиқлол бозӣ кардан ва барои дар дастаи мунтахаби тоҷикистон бозӣ кардан чӣ бояд кард? باید مشق کنی تمرین های بسیار کنی بازی کنی یاد بگیره بعد бисёр хуб. саломат бошед. ташаккур. барои ту муваффақият. саломат бош. ташаккур. гурӯҳи ибтидоии мактаби варзишии ноҳия машғулиятҳои таълимию тамринии худро дар майдончаи варзишии деҳаи сомониёни ҷамоати деҳоти худоиназар холматов мегузаронанд. ба ин гурӯҳ мураббӣ қаюм бобоназаров таълим медиҳад. майдончаи футболбозии деҳа аз ҷониби соҳибкор муҳаммад муродов сохта шудааст. бачаҳо дастаи худро ба хотири собиқ футболбози маъруфи ноҳия неъмон азимов неъмон ном гузоштанд. дар паҳлӯи ман бародарон шавкат ва шӯҳрат. шавкат ва шӯҳрат ҳарду дар дастаи неъмон бозӣ мекунанд. яке ҳамлагар аст ва дигаре дарвозабон. дуруст шӯҳратҷон? чанд сол шуд ки ба футбол машқ мекунӣ? 4 سال 4 сол. ту чӣ шӯҳрат? من 3 سال 3 сол. ту дар кадом синф мехонӣ? صیف 5 синфи 5. ту чӣ? 4 ту синфи 4. яъне ту бештар аз шавкат 1 сол пештар машқ мекунӣ? آه бисёр хуб. чаро маҳз ту дарвозабон шудӣ? خیلی فوتبال بعد دوره نیدون بعد فرق کرده وراتای سوده варатайс. ами тура дарвозабон мондан дар рӯзҳои аввал. آه ба ту дарвозабонӣ маъқул аст? آه آه дарвозабонҳои тоҷикистонро мешиносӣ? кира мешиносӣ аз дарвозабонои тоҷикистон? استاشش сточич. бо ки кира бачаҳо мешиносанд дарвозабонои тоҷикистонро? хуб. ترشتگن тоҷикистон нест. نه дарвозабонои тоҷикистон кира мешиносен?
نیکولا ستوشیچ باز کی را؟ خوب از شوکت از فوتبال بازو کی نمیشناسی؟ مسی کریستیانو نه از فوتبال بازوی تاجیکستان کی نمیشناسی؟ فتلویچ خوب بابا کی باز کی میشناسد؟ کی میشناسد بچه؟ خوب کریستیان دیلشاد واسیه دلشاد واسیف باز کی میشناسد؟ منچر جلیلو منوچهر جلیلوف باز کی میشناسد؟ نوردین دورانو نوردین دورانوف آفرین خوب اکنون از دروازه‌بانای دنیا تو که دروازه‌بان هستی از دروازه‌بانای دنیا کی را میشناسی؟ ترشتگین کلو نفس خوب بوفون خوب با کیمون هم بودن میخواهی؟ برترشگین با ترشتگن تو با بارسلونا مخلصی میکنی؟ ها خوب تو حمله‌گر هستی شوکت تو با کدام فوتبال باز میخواهی مانند باشی؟ و بازی بارسلونا بازی بارسلونا از بازیگران بارسلونا با کی مانند شدن میخواهی؟ بازی کی مسی. با تو معقول است؟ مسی مسی بچه‌ها با بازی کی با کی معقول است؟ خوب با تو بازی من ریال ولی چکی با ریال نکنم و میخوام در آینده مثل کریستیانو رونالدو بازی کنم آفرین منم دوستان عزیز رونالدو مسی چون همیشگی همین مقاومت در همه جا ادامه دارد میان همه بچه ها و هوس بچه ها هم همین است که مثل مسی باشند و مثل رونالدو ما با این بچه ها برای کامیابی میخواهیم و آرزو میکنیم که همیشه با فوتبال مشغول باشند و البته مثل رونالدو و مثل مسی باشند مثل رونالدو و مسی میخواهید بودن بچه ها آفرین بعد از پاشخورد اتحاد شوروی و صاحب استقلالی کسب کردن جمهوری تاجیکستان دسته فوتبال چشمه همگی 2 سالهای 1993 و 94 در لیگ عالی تاجیکستان برآمد کرده سال 1994 به لیگ یکم گذشت. در موسم فوتبال سال 1995 باشد چشمه در لیگ یکم تاجیکستان عنوان چمپیونی و حق اشتراک در لیگ عالی را صاحب شد. ولی علاقه‌مندان به مشکلات مالیوی از اشتراک در لیگ عالی تاجیکستان دست کشیده در لیگ یکم تا سال 2016 برآمد کرد. عین زمان باشد چشمه در لیگ دوم تاجیکستان منطقه ختلان برآمد می‌کند. Вот сейчас в данный момент уже мы во второй лиге, то есть во второй лиге играем. Хатлонская зона, да. Я думаю, ребята, вот как вы видите сейчас, ребята, они молодые ребята, хорошие очень. То есть будущее есть. Мы стараемся, чтобы дальнейшее еще улучшить команду. همه بازیگران چشمه بچه‌های محلی هستند. قابل قید است که هدف اساسی آنها راه یافتن به لیگ یکم و احیا کردن شرف پیشتره دسته می باشد. نه وابسته به تمام مشکلات جای داشته فوتبالبازان جوان شهر توزی باور دارند که روز این آرزوی آنها جامعه عمل خواهد پوشید. من طول 2 سال می شود که در این دسته بازی کار و فعالیت می کنم. ما الان در دوم لیگ دسته تاجیکستان بازی کرده ایستادیم و باز در آینده نیت داریم که با لیگ یکم برایم و با ویشی لیگ. من بازیگر حمله‌گر مابین هستم، در بین بازی میکنم. بازی ما خیلی خوب رفته ایستاده است، بازی هایمون و روزی ما در دوستان ما همشان از محلن، از هر کجا که هستند. یعنی بچه‌های همین محل هستند؟ بچه‌هامون از هر جا باز بچه‌های نو دعوت کرده ایستادیم. آنگونه که گفتیم در شهرتوز نیز چون در دیگر شهر و ناحیه‌های تاجیکستان عزیزمان فوتبال بازی رقم یک شناخته می شود. آدمان نوابسته به کسب و کار و موقع جمعیتیشان به فوتبال دلبستگی داشته برای پیشرفت آن تلاش و کوشش ها می کنند. مقامات اجرایی حکومت دولتی ناحیه و بخصوص بخش کار با جوانان ناحیه را ضرور است که جهت اجرایش به واسطه برنامه رشد فوتبال در تاجیکستان برای سالهای 2017-2021 چاره و تدبیرهای عملی اندیشند، زیرا یکی از سمت‌های اساسی سیاست دولتی عاید حیات اجتماعی مردم کشور رشد و انکشاف به واسطه ورزش و در این زمینه در روحیه وطنپروری و وطن دوستی
тарбия намудани насли ҷавон мебошад.